салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи панҷшанбе 21 май ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. матбуоти Туркия аз қавли полиси ин кишвар дар бораи боздошти ду шаҳрванди Тоҷикистон ва як шаҳрванди Бритониё дар марз бо Сурия хабар медиҳад. мақомоти Туркия тахмин мекунанд ки ин афрод аз Сурия баргаштанд, вале ҳанӯз ҳуввият ва ҳадафи сафари онҳо ба ин қаламравҳо маълум нест. мақомоти тоҷик мегӯянд дар ҷангҳои хориҷӣ аз ҷумла дар қаламравҳои зери назари гурӯҳи давлати исломӣ дар Сурия ва Ироқ беш аз 380 шаҳрванди Тоҷикистон қарор доранд ки 40 нафари онҳо бо аҳли оилаи худ рафтанд. ба гуфтаи мақомот баъди марги онҳо сарнавишти оилаҳо, ҳамсару фарзандон норешан мемонад. хабарнигори радиои озодӣ дар вилояти Хатлон Орзуи Карим хабар медиҳад ки як хонаводаи ахиран хабари марги писари худ Далер Халифаевро дар Сурия аз мақомоти маҳаллии Тоҷикистон дастрас карданд. ба гуфтаи волидон ин ҷавон баъди тарки Тоҷикистон карданаш ҳамсару фарзандонашро ҳам ба Сурия даъват кардааст ва ҳоло на онҳо ва на волидони арӯси хонадон дар кадом кишвар ва дар чӣ шароит саргардон будани оилаи Далерро намедонанд. گفتم نره بچه جان پشیمون میشه میره اول بوده که مایده که گوره خون میره و چی میکنه ارزو میکشی گفت پیششون میخوره پیششون خیلی گفتم مایده خیلی پیش بچه میرفته ده هیچ گرد میگفتم فکر ما که آدم شاید ترکیه ده آدمای خدمون هم توجگاه خمون با فیر میره یورا بورسودیان نمی گیپنوز کرده بورسودیان امی کردن آدم را باید برده فرستادیان. бо дастури вазорати маориф ва илми Тоҷикистон имсол маросими занги камолот дар мактабҳои ҳамагонии кишвар танҳо бо ширкати хатмкунандагони мактаб шогирдони синфи 11 маҳдуд мешавад. бар тибқи ин дастур меҳлати баргузории маросими видо бо мактаб 45 дақиқа дар толори мактаб барпо шуда волидону хешу наздикони мактабиён ба ин маросим роҳ дода намешаванд. در دوره اوله من همه در خانه رفته گل میکنم توفه میکنم چیکار کنم لیکن در مدرسه تماما ممکن نیست تماما ممکن نیست آمدن پدر و مادران قطعا معنی است چون در دوره 45 دقیقه میگذاریم بعد از این به درس میروم. ҷоришавии маҳдудият дар таҷрили занги камолот дар мактабҳо ба қабул шудани қонун дар бораи танзими расму русум дар Тоҷикистон дар соли 2007 иртибот мегирад. дар баробари маҳдуд шудани маросимҳои аросиву хатнасур инчунин баргузории маъракаҳои пурдабдабаро дар мактабҳо ҳам манъ карданд. дар Тоҷикистон беш аз 3.5 ҳазор мактаби миёна амал мекунад ва ҳар сол беш аз 100 ҳазор хонанда мактабҳоро тарк мекунанд ва барои онҳо иди занги камолот як ҷашни хос аст. дар Тоҷикистон ба зудӣ дар назди Тоҷик Содирот Бонк як бахши бонкдории исломӣ таъсис мешавад. ба эътимоди раиси кулли Тоҷик Содирот Бонк Тоҷиддин Пирзода, бонкдории исломӣ яке аз усулҳои мусбати хадамоти бонкдорист. мутахассисон мегӯянд афроде ки бо қоидаҳои шариати исломӣ зиндагӣ ва тиҷорат мекунанд моил ба принсипҳои бонкдории исломӣ ҳастанд. яке аз принсипҳои аслии кори бонки исломӣ дар ҳамин аст ки он баҳра намегирад. баҳра дар бонкҳои исломӣ амали нораво дониста мешавад. бинобар ин бонк низ ҳамеша шавқманди фоида дидани шарики кораш аст. айни замон дар сурати ба мушкили молӣ рӯбарӯ шудани бонки исломӣ мизоҷ низ дар шикастҳои бонк шарик мешавад ва ҳаққи даъвои бозпас гирифтани пасандозҳояшро надорад. дар душанбе ҷашнвораи чаҳоруми театри нигоҳи нав натиҷагирӣ шуд, вале ҳеҷ як аз ширкатдори ин озмун натавонист шоҳҷоизаро ба даст оварад. ба гуфтаи ҳакамон санъатшиносони тоҷик аз нигоҳи касбият ҳунари театрҳои ширкатдори озмун қонеъкунанда набуд. барои онҳо танҳо дипломи иштирок дар ин озмун тақдим шуду бас. ҷашнвораи нигоҳи нав имсол ба ифтихори 75-солагии ҳунармандони маъруфи театри тоҷик Убайдулло Раҷабов ва Ислом Саломов бахшида шуд. шурӯи аз соли 2012 озмуни театрҳои нигоҳи нав бо ташаббуси гурӯҳи ҷавонони эҷодкор баргузор мешавад. хуршед маҷидов барандаи нишони тиллои ҷоми Аврупо оид ба дзюдо ки байни 15 то 17 солаҳо дар Руминия барпо шуд, ба Тоҷикистон баргашт. вай дар вазни беш аз 90 кило пас аз 3 ғалаба бар рақибони Маҷористонӣ, Боснияу Ҳерцеговина ва Сербистон ба финал баромад ва нишони тиллоиро баъди қувваозмоии ниҳоӣ бо Кристоф Фабоси маҷористонӣ ба даст овард. дар ин мусобиқаҳо варзишгарони 28 кишвар иштирок карданд. وقتی که من در آینه نیرگون پهلوانان تاجیک یعنی جوان پهلوانان رو به مثل سید مومن رحیمов، نبی محمد خورکرسov، رسول باقیov
و کامانشای استوپیدیان که هر یک تای آنها پرچمبردار تاجیکستان بودند. من آنها را دیده میخواستم که به مثل آنها همچون یک ورزشگر تاجیک پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. خورشید مجیدов 17 سال داشته از خوردی باگشتی و سنبای کسبی مشغول شده است. او در صنف آخری لیسه اینواتسیونی نزد دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان تحصیل میکند و الکی عنوان استاد ورزشی درجه بین المللی را دارد، ولی در آینده میخواهد در رشته حقوق تحصیل کند. برای تماشای شکل کامل این صحبت به صحیفه اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفن همراه مراجعه کنید.